ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 21 марти 2026 сол нархҳо аз 58,000 сомон дӯстон. Бовар кунен, як хона ҳастай 58,000 гарини арзона, иншоалло маъқултон мешава. Хуб, хонаҳо аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори телевизион навор кардем, то охир тамошо кунем бача азиз. Баъдан барои қабули реклама чизе ки дар шумо ҳаст, шояд хона, замин, квартира, аппарат, техника, компания, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ боша, дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. Обши дӯстони азиз 11 дона хона ҳастад ки аз 58,000 сомон. хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ, этажҳои баланд, этажҳои паст, яке квадратҳои калону майдаву сотихҳои калону майдаву хулоса ки беҳтарин навор шид, иншоалло ки маъқултон мешава. Агар имкон боша наворда лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Ман навора шурӯъ мекунам, то охир видеора сабр карда тамошо кунем бачаҳо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Туркистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳаст ки ду ҳуҷрага квартира дар этажи 8 бо масоҳати 46 квадрат дар 14 микрорайони шаҳри Бухтар қарор дорад. 320,000 мега. чӣ хеле ки дидестен, кадом ҳолат, шкатур, монтаж, стяжка, тирезаҳо, часпондагӣ, 46 квадрат, ду хонаи калон хушрӯ, шаҳри Бухтар дар 4 микрорайон. наздикии хонада садик ва мактаб ва масҷиди ҷумъахонӣ ҳастад дӯстони азиз. масҷиди ҷумъахонӣ. телефонашон рӯи экранатон. вақте ки занг мезанем мегӯянд ки бародарҷон, дӯсти азиз, мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем хонатона. Саудо ТВ ки ҳар рӯза хонаҳоро навор мекунад ва ҳар рӯза савдо мекунад дӯстон. марҳамат, занг бизанед. ва дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. 58,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ дӯстони азиз ки навортон мекунед, тамошо кунед. ду ҳуҷрага масоҳати 10 сотиқ замин дар ноҳияи 5 ҷамоати Мирзоянс мегӯянд. 58,000 10 сотиқ замин дора ва ду ҳуҷра кардагиай. хай дидесен кадом ҳолат чӣ хел састани қарор дорад. хона далши кор дорад дӯстон. мегирен, гирдаша забор мекунен, боз хонаҳои дигар ҳам месозен. хонаҳое ки ҳастай, агар ки амин лозимтон боша, агар шкатур мекунен, стяжка, монтаж, даромада зиндагӣ мекунен. ай тарафаш бо метавонед хонаҳои нав созен дӯстон. яъне ки масоҳати заминиш 10 сотиқай, беҳад калон, замини калон дора. сум дар кор 58,000 боз муомила дорад дӯстон азиз. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ аст ки фурӯшӣ. се ҳуҷрагаҳай 8 сотиқ замин дорад дар ноҳияи Фархор. ассалому алайкум обуначиҳои канали Саудо ТВ. нафаре ки хонаи маро тамошо кардастен, хушоба ҳолтон. хонаи фурӯшӣ дорам дар ноҳияи Фархор. документош 100% ҳай.
хона гирдаш пони забор, 3 дар хона, калидор, веранд, 8 сотиқ замин, 210,000 сомон арзиш, об свет. хулоса дӯстон шароитҳои хуб дорад барои зиндагӣ кардан. маълумоти бештарша рақамҳои 1053 аз думи канали мо занг бизанед дӯстони азиз. ҳамин наворда агар бутунед лайк монед, агар ба шарте ки имкони лайкмонӣ боша, агар хоҳем ки ҳамин хонаҳо савдо шавад, навораи мо тоб равава, ҳамин хонаҳое ки равон кардан ба як мақсаду умед, ҳамин наворда якта лайк монед, навори мо тоб рава, иншоалло хонаҳо савдо шавад. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳаст ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон азизам. як хонага квартира дар масоҳати 35 квадрат дар сеюм этаж дар доми сеэтажа, тагаш падвалдор, хона ремонти средни дора, об ҳастай, барқ ҳастай, техпаспорт дора. адрес саршавии Корвон, тарафи 65 микрорайон. аз Корвон 800 то 1 километр роҳ масофа дорад дӯстон. 315,000 сомон, як хона 35 квадратни метр. маълумоти бештарша занг бизанед бача азиз. 315,000 ремонтош хушроак, 35 квадрат метр дар этажи сеюм ки доми се этажаҳай занг бизанед. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон азиз. дӯстон ҳамин нигоҳ кунем, ман рақамҳои хидма гузоштам барои қабли реклама. шояд хона, замин, квартира, аппарат, чизе ки мақсад дошта бошен, агар хоҳем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунен, чунки Савдо ТВ дар якчанд сайтҳои ютубӣ реклама мекунад, тикток, телеграм, инстаграм, сторисо, падилитсо мешавад. иншоалло ҳаракат ка ба зудӣ савдо мекунем, чунки тамошобино беҳад бисёранд. квартираи фурӯшӣ 2 ҳуҷрага, масоҳати 50 квадрат дар этажи даҳум, ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Душанбе, дар назди бозори Сафина қарор дорад. 250,000 арзиш. фурӯшӣ дар маркази район, дар пеши бозори Сафина, наздикии лаби роҳда қарор дорад. иҷозати ремонт ҳаст, фавран савдо мешавад. 50 квадрат, 250,000 сомонӣ занг бизанед. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартирамон. квартира ҳастае ки 31 микрорайони шаҳри Хуҷанда қарор дорад дӯстон. як ҳуҷрага дар этажи Соколни, 45 квадрат, ремонтош дараҷаи олӣ қатӣ, 248,000 сомон ай. нигоҳ кунед, 45 квадрат дар этажи Соколни, ремонт новый евроремонт, отличное состояние. фурӯшӣ дар 31 микрорайон қарор дорад, 248,000 сомон. далши маълумотша занг бизанед бигиред. шаҳри Хуҷанда қарор дорад дӯстон. хонаҳо чӣ хеле дӯстон арзонай, қимата. ягон хона ҳаст ки ба таби дилтон боша, ёфтен наёфтен, ҳамаша коммент кунед. аз киҷо шумо дар хона дар чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж дар кортонай, то чанд сомон дар кортонай, нависен, комментария кунед. кадуме ки дора ку дӯстон, баъд мо дароӣ мекунам, мо бо навори баъне реклама мекунем, ҳамин хеле дар эълон мегзарем. иншоалло ки маъқул то боша, агар баъд шумо занг мезанед мегиренш. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дӯстони азиз. духонага дар этажи дуюм, дар дуюм ошёна, таъмири хона падъабоӣ, ҳамин ҳолат, об, барқ доимӣ, ҳуҷҷат ҳаст. адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа, маҳаллаи Қаҳрамон, транспорт 54 ва 29, 305,000 сомон, 47 квадрат, ду ҳуҷрага дар этажи дуюм, Гипразем, Чимтепа, маҳаллаи Қаҳрамонда қарор дорад. маълумоти бештарша дӯстон занг бизанед аз уми канали Савдо ТВ дӯстон азиз.
ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки ана ҳамин хона дӯстон фавран бояд савдо шавад. се ҳуҷрага масоҳати 5 сотиқ замин дорад. шаҳри бохта дар Горгазай. хонаи фурӯшӣ шароитҳои хубу замонавӣ. хуб дар 5 сотиқ замин се ҳуҷра дорад. сонази хона ва калидор кухни баня дарунӣ. хона дар Горгаз қарор дорад. қарибии роҳи калон, мактаб ва масҷид дар қариби шайлаби дарё. ҳуҷҷату садфоиза то шаҳра 6 километр автобус ва маршрутка то шаҳра сесомона раҳай. хона дар наздикии бозори ҳоҷи шариф то бозора хуб 4 километр. хонара ремонтош замонавӣ алишӣ мешавад бо этажа. вариантҳоро мебинем маъқул бошад пешниҳод кунем. 285,000 сомонӣ. рақамҳои 13 да ахираш телефонношонда занг бизанем бачаҳо азиз. ана ҳами хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшиест ки дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом бошад дуҳуҷрага квартира дорад. дар этажи нӯҳумаш масоҳати 64 квадратай дар наздикии амонатбонкай дӯстон. наздикии амонатбонки ноҳияи шаҳринавда қарор дорад бачаҳо. дар ноҳияи шаҳринав 265,000 сомонӣ нарх. иншоалло ки бо арзон мешавад. худтон медонем ки амонатбонкам дар ҳар ҷо намесозанд бачаҳо. ҷое ки одам бисёрай шароитҳои беҳтарин зиндагӣ дорад, дар оҷа амонатбонк мақсад кардаган. ҳамин қадр ки дар сентри ноҳияи шаҳринав дӯстон занг бизанем. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳаст ки се ҳуҷрага квартира дар этажи чорум бо масоҳати 60 квадратный метр дӯстон. ноҳияи Фархор Исоқовда қарор дорад дӯстон азиз. фурӯшӣ дар чорум ошёна дар назди варзишгоҳи ноҳияи Фархор бо чизу чорааш. 280,000 сомон. этажи чорум се ҳуҷрага 60 квадрат бачаҳо. кадумитон аз Фархор квартира гуфтесен? адреса бинен дар назди варзишгоҳи ноҳияи Фархор бо чизу чорааш. одамое ки варзишгоҳи яъне ки чӣ меган футболни мини поли аст, футболни поли аст бачаҳо азиз. яъне ки майдони варзиши футбол ана ҳамора пӯшашда қарор дорад. 280,000 сомон. боз муомила дорад. занг бизанем бачаҳо азиз. хулоса ҷошам ҷои обод будай. 60 квадрат се хонага. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартирамон. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Қурбон, ноҳияи Ёвон. доми хуб доми се якум этаж дӯстон азиз. якум этаж, якум падез. дуҳуҷрага масоҳати 44 квадратный метр. хона дорои кондитсионер, холодильник, парда, документҳои садфоиза. дуҳуҷра 44 квадрат. хуб лозим то боша. агар дӯстон маромад занг бизанед боз маълумоти бештарша бигирем бачаҳо азиз. лайкҳоро гузоред, дар канали мо подписатсия кунед. чизе ки доред дар ҳамин ватсап рӯй кунед. худохоҳ реклама хушрӯ мекунем дар фурӯш мегзорем бачаҳо азиз. ва дӯстон навори мо ҷамъбасти чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комментария кардем. ҳамаша ҳаракат карда хушрӯ карда навортон кардем, пешниҳодтон кардем. агар имкон боша якта лайк монед, чунки наворҳои вақте ки лайк бисёр бигирад дӯстон азиз, топ намера иншоалло бо хонаҳо савдо мешавад. телеграм канал ҳастай дар пои Савдо ТВ наисе меброяд. ва дӯстон азиз кадомитон ами наворҳои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунед канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.